ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои канали ютуби Сауду ТВ. Мардими ютуб, мардими дураи ватан, акау додару апау хоро ва нафарое ки хонахар ҳастен. Ҳама каса хубен. Имрӯз 4 марти соли 2025 шумо бошен дар канали Сауду ТВ қарор дорен. навор кардем барои шумо 10 дона хонаи фурӯшӣ тамошо кунед. ва дӯстон барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. агар шумо дорои замин, мошин, хона, квартираи фурӯшӣ бошен ва дигар молу маҳсулоти фурӯшӣ бошен, агар бахоҳем ки дар канали Сауду ТВ, дар тиктоки, инстаграми Сауду ТВ, ютуб канали Сауду ТВ реклама кардан хоҳен, дар ватсап суратоша ҳамроҳи маълумотош видеош рӯй кунен, навори байдна реклама кардан фурӯшта мегузорем. имрӯза наворда 10 дона хона навор кардем. то охир тамошо кунен, адресоро гӯш кунен. адресои ҳар як хона дар ахири ҳаму видео монда мешавад, тамошо кунен. ба хотири пешрафти канали Сауду ТВ агар тунен лайкора бизанен дар ҳамин канали мо, навори мода ва дар канал подписация кунен. диққат, огоҳ бошен, амира бихонен, навора сар мекунем. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Сауду ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. хуб дӯстони яка мега ассалому алайкум. мода замин дар кураи аз тарафҳои 9 километр 3 ё 4 сотиқ боша то 40,000 сомона. касе дора занг зана ма мехарам. ватсапам 1156 ахири номеро май. хоҳиш кардан ки мада замин дар кураи бояд хона кунам. 3-4 сотиқ 40,000 сомонӣ дорам. нафарое ки ба арзиши суми ма замини фурӯшӣ доре, ина марамад мада занг занен. дӯстони азиз, ина акада муроҷиат бикунен, срочно дар кор шавед. ҳамин хеле эълон дар кор бошад, дар ватсапи мо муроҷиат кунен, эълон мекунем, иншоалло кортона мекунем. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хуб дӯстон, хонара тамошо кунед ака. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Гарав. 3 дар хона, 3 комната, масоҳати 8 сотиқ замин, масоҳати калон дорад. фурӯшӣ дар Гарав, Времянка ҳастае мега. мешавад зиндагӣ карда. боз ошхона, ҳезумхона, ҳоҷатхона, кухни ҳамаш ҳастае. барои хонаҳои калон андохтан семенблок, қум, тахташам ҳастае, сангам ҳастае, обсветам ҳастае. срочна фурӯшӣ ҳамин хонаи мебинен, ина дарвозаш масоҳати заминаш бошад 8 сотиқ ки бениҳоят калонай, фурӯхта мешавад бо нархи 300,000 сомонӣ. нафарое ки аз Ёвон, аз территорияи Гарав хонахар ҳастен, ина марамад рақамоша мондем 4004 ватсапи соҳибмулкай 300,000 сомонӣ мега, муомилаи созам карда мешавад, занг занед дӯстон. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ҳамадонӣ, деҳаи Меҳнатобод, 6 сотиқ замин, 3 дар хона дора. нархша мега ки 280,000 сомонӣ мегем. дӯстони азиз, тамошо кунеда. хонара соли 2018 сохта шудагӣ бо хишти лои блок хуб сохта шуда. документ надора. гӯш кунед дӯстон. агар хонахар пайдо шава мекунемш мега, баъд хонара меспорем. нафаре ки харидорӣ кардани ҳастен, ина марамад мактаб, масҷид наздикии деҳада мега. водопровод дорад. дар даруни ҳавлӣ ҳастае. боз поёни ҳота ба канали ов мерава мега. хулас канал дар канали ов дар поёни ҳота будааст. беҳтарин ҷои обдор. дӯстони азиз, 280,000 сомонда мефурӯшаш. нафаре ки харидорӣ кардани ҳастен,
рақамҳои дастии ватсапша гузоштем, метонен муроҷиат бикунен. мегзарем ба сеюмин замини фурӯшӣ. рости гап замин хоҳиш кардан навориш кардем. тамошо кинак. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ кӯчаи Гулпарварда қарор дорад дӯстон. тарафи Пахтакорда мегам. 2.6 сотих замин, гирдаш маҳкам, фундаменти хонаҳо рехтагӣ, об свет дора, нархш бомаслиҳатай. Душанбе, Фирдавсӣ, Гулпарвар, тарафҳои Пахтакор. канечкаи 54 ку дӯстон. ба фикрам ҳамун тарафҳо ҳай. хуб, нархш бомаслиҳат. маълумоти пурра дар ватсапшон 7272 ватсапи соҳибмулкай дӯстон. метонен муроҷиат кунен. ҳамун нафарое ки замин хостен ки мисол участкаш камтар боша ва арзонтар боша, ина када занг занен бо маслиҳат бихаренаш. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат пасёлкаи Наврӯзда қарор дорад. ин хонамон сеҳуҷрагаҳай дӯстон. масоҳати 5 сотих замин дорад дӯстон. фурӯшӣ 5 сотих замин. хуб, 2 дархонаву 1 калӣ дорад. мера 3 та ҳисоб кардан. кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона, об ва светаш мега доимӣ ҳай. об свет доимӣ будааст. нагуфтан лимит, доимӣ. шаҳри Ваҳдат пасёлкаи Наврӯз. рақамҳои ватсапшон 5959. метонен занг бизанен. нархи хонара мега ки 295,000 сомонӣ мегем. дар 295,000 сомон метонен ҳамин хонара дӯстон бихарен. хонаҳоатонро навор карда рой кунен. навори ма дар лайкора бизанен. дар канали ма подписатсия кунен. чӣ молу маҳсулот дорен? агар хоҳен дар канали Сауду ТВ рекламада бигзорен. дар аввал дар охири навор номеро мондагиай. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. обши 10 та хона ҳай дӯстон. тамошо кунен. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ боз 8 сотих замин, 4 дархона. шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз, Ганҷ, Резда қарор дорад дӯстон. 4 дархона дора мега, 8 сотих замин дора мега, савдо мешавад. сирошна хонаҳо 5x4 ва 5x6. 3 дархона ремонт дора, 1 дархона без ремонтай мега. мактабаш аз хона 100 метр дурай. бунгоҳи тиббӣ дар пеши хона ҳастай мега. документу 100% ҳастай мега. об свет дора мега ва об светаш пастаяни. ана ҳами хонае мебинен. ин ҳамиҷа қарор дорад дӯстон азиз. хулас 250,000 сомон нархша муайян кардиян ва боз муомилаи созам дора гуфта қайд кардиян. маълумоти бештар рақамҳои 7769 ватсапи соҳибмулкай дӯстон муроҷиат карда маъқул боша бигирен. хуб, нафарое ки бори аввал дар канали мо меҳмон ҳастен, хуш омаден. хуб, ҳаррӯза 70-80% нафаро чихе ки шумо тамошо кесен якум бор шуда меҳмон ҳастан. мисол фақат дар баробари тамошо кардани навор лайкҳои худтона бигзорен ва дар канал агар подписатсия карден, навор кардем смс мерава. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. чашмара бинен. чашма боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе ҳай. анаи 2 сотих замин дораву неки арзонакай дӯстон. фақат тамошо кунен. Сауду ТВ адресора мегашмода. хонаи фурӯшӣ дар назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе дар Гулбута дачаҳои бобои Маҳмудда қарор дорад. гирдаш маҳкам, об свет дора, документҳо 100% ҳай. хуб, сирошна фурӯшӣ 3 дархона 2 сотих замин масоҳат. нарх ба сумии тоҷикӣ. нарха гӯшинен 255,000 сомонӣ. баробар боша 2,120,000 рубли русӣ. сирошна фурӯшӣ ҳай. ина дӯстон ҳамун хеле моментҳо ҳам омад. ҳо мегӯен ку бисёриҳо занг мезананд ки ягон хонаи арзон аз Душанбе нестай бародар. наворои моро тамошо кардан бигирен дӯстони азиз. фақат сабр кард тамошо кунен.
мо дар ҳолатҳое мешавад хонаҳои арзон бисёр рой мекунад дӯстон. хеле срочна ҳаки худованд ҳеҷ кас дар камбудӣ мақсад нағалта проблема дар нағалта хеле ҳолатҳое мешавад ки срочна як проблема вазмин мешавад, мо дароӣ мекуна рекламаш мекунем. хушова ҳоли нафарое ки навораи моро тоқӣ тамошо мекуна сабр каа иншоалло аз хеле хонаҳои арзон бохабар мешавад дӯстон. 2 сотих 3 дар хона 255,000 сомонӣ. ҳамин хона ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нест дӯстон? фикротонро ҳатман дар ҳамин комментария монен. ман ҷад мекунам, комментариёро хондан мегирам, иншоалло ҷавоботонро ҷад мекунем. лайкора монена ки подписация кунен, изона кашен, лайкора биҷиқен. чӣ қадар метавонен лайк монен? ҳамин лайкҳои шумо сабаби савдошавии хонаҳо мешавад. аввалаш худованд дӯстон азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 4 ҳуҷра, масоҳати 12 сотих замин, ноҳияи Вахш, райони Вахш, Савхоз, винозавод да қарор дорад. ҳамин территория хулас. хоб 4 ҳуҷра 12 сотих масоҳат, 20 солагӣ и Савхози Вахш мега ҳамуҷа қарор дорад хулас. муомилаи соз мекунем мега агар ки мақсад муомила дуруст бишава. агар ҳамин 300-аш гуфтем боз савдош мекунем. касоне ки харидорӣ кардан ҳастен, нафарое ки аз ноҳияи Вахш хонахар ҳастен, хонахар буден, ина маълумоти бештарша рақамҳои WhatsApp 2599 да метавонен ҳозир занг бизанен, боз адресҳои парара бигирен дӯстон. вақте ки хона роӣ мекунен дӯстон азиз, ҳамо хонаҳотонро ҳаракат кард, видеонавор карда роӣ кунен, фасон карда аз пушти хона видео кунен, ҳавлиёро ошхона, анҷумхона, пушти хона, ҳамон хонаҳои ҳамсоя, мисол бутова ки ҳамин мақсад нафарои хонахар бифаҳма ки хона дар куҷо, кадом ҳолат қарор дорам. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Файзобод, аниқтараш квартираҳои фурӯшӣ бигем хато намекунем дӯстон. якчанд квартираи фурӯшӣ дар навори ирӯзаи мо 50 метри квадратӣ дар 5 ва 6 этаж, нархошон 220,000 сомонӣ. беремонт 1 квадраташ 3700 сомон, 1 квадраташ дӯстон. нигоҳ кунед да. хоб рақамҳои WhatsApp 555 41 59 WhatsApp-и ҳами агентства бигем хато намекунем. дар маркази райони ноҳияи Файзобод мега вариантҳои духонага ҳам дора, якхонага ҳам дора, ремонтдор ҳам дора, без ремонт ҳам дорад. хулас якчанд варианти фурӯши хонаҳо, мисол может ипотека ҳам дошта бошад бефоиз 18 моҳа ёки мисол 2 сола 3 сола. мактаб Садиқ мега ҳамин территорияи домои мода проблема нестай. мо зангои шуморо ажда дорем. нафарое ки занг мезанед ҳамин яккара фақат бигӯен ки аз канали Саудо ТВ гирифтем дӯстон азиз. чунки бародар чанд YouTube каналда реклама мекуна. касе ки ҳамин хеле вариантҳои хонахар ҳастен, фақат занг занед бигӯен ки мо аз канали Саудо ТВ номерота гирифтем. аз дигар канал гап назанед бачаҳо азиз. 35 41 59 WhatsApp-и ҳамин шахсиятай. ҳамаи хонаҳо мега дар маркази ноҳияи Файзобод ва дар Душанбе ҳам ҳастай хонаҳоро дорам дӯстон азиз. нашод ӯ тарафшам метавонед муроҷиат бикунед бачаҳо азиз. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино дар Гипразем анаи боша дар 2 этажай 3 комнатаи 71 метри квадратии дӯстон азиз. 3 комнатаи 71 квадрат метр дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино Гипразем, заправкаи Тоҷирон, дом новостройка 6 этаж 6 этажа дар 2 этаж дӯстон бахшиш. хона бо ҳамаи шароитош, документҳо 100%, бо чизи чорааш савдо мешава, об светаш доимӣ ҳаста дӯстон азиз. ҳамон нафарое ки мо да мисол пасани занг мезанем ки 3 комната то нархҳои мисол 480 500 ҳазор, ҳамин шахсият занг бизанед дӯстон азиз, мисол может бо арзонтон бикунанд.
خلاکی با سومی تاجیکی 575,000 با روبل 4,790,000 новостройка мегӯяд документҳо ба тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. об свети доимӣ. инам баромад занг занем бачаҳо азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. боз лайкора амоне бачаҳо азиз, лайкора биҷихен, дар канал подписатсия кунен. ман аввора далчиз давом метем. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдакӣ. нигоҳ кунен, хеле арзонайда. ноҳияи рӯдакӣ 4 этаж, 2 комната, 45 метри квадратӣ. нарх 280,000 сомонӣ бо рубл 2,330,000 рубл. телефоношон 4949 дастӣ ёки 4499 ватсапи соҳибмулкай. гардиши фабрика наздики коллеҷу мактаб, дом новостройка, ремонт, падабой, документҳо сатҳвоиза, об свети доимӣ. анаи шахсият дам ҳози занг бизанем дӯстон. 280,000 сомонӣ қариб ки бепулиш кардан, чунки шароитҳои гирду атрофаш созай дӯстон азиз. хоб занг мезанем, мегӯям ки аз канали Саудо ТВ гирифтам, аз дигар канал гап назанем. хоб ҳамин адресҳоро фаҳмондем. я бор дигар гардиши фабрика Ленинград, наздики коллеҷу мактаб, дом новостройка, ремонт, падабой, документҳо сатҳвоиза, об свети доимӣ. хулас ҳамхеле гап дӯстон, чизе ки ёфтем, чизе ки роӣ кардан, чизе ки хоҳиш карден, ҳамаша ҳаракат кард, навор кардем дӯстон азиз. мақсад далши бо чизе набуд ки видеонавор кунем. пешниҳоди шумо бикунем, агар дар шумо замин, мошин, хона, квартираи фурӯшӣ, ягон молу маҳсулоти фурӯшӣ боша, агар вақте ки мо дароӣ кардем, мо дар ютуб, тикток, инстаграм рекламаш мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшта, мақсад фурӯшта гузошта кортона ба охир расонем бачаҳо азиз. фақат хонаҳотона навор кард роӣ кунен, адресҳоро пурра роӣ кунен. беҳтарин реклама дар канали Саудо ТВ. раҳмат ки моро тамошо мекунен, барои мо вақт ҷудо мекунен. мо ҳам бари шумо ҳаррӯза навор мекунем дӯстон азиз. хулас ҳам хеле гап. лайкҳоро биҷихен, фақат души ба пеш. зиндаву сарбаланд дӯстон азиз. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе бошад, дар ватсап роӣ кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариҳо менависен, фақат дар ватсап нависонен, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.